дуруд бинандагони азиз, барномаи дар саҳро аст. Инҷо дараи Қаратоғ аст ва имрӯз мо сех кабоб омода мекунем. дӯстони азиз, барои шумо як тавсия. ҳангоме ки шумо ба саҳро меоед, ин гуна замбурҳо рӯи гӯшти шумо зиёд мешинанд. кӯшиш кунед онҳоро накушед, зеро будани инҳо хеле хуб аст. агар инҳо бошанд, болои гӯшти шумо дигар магасу дигар пашаҳо ва ҳашаротҳои зиёд намешинанд.
دوستان عزیز، سیخ کبابی ما آماده شد. سیاحت کردن را فراموش نکنید.